салом алейкум дӯсто, подписчико ва ғайр аз подписчико, ҳар касе ки навори моро тамошо мекунад, умедвор ҳастем ки сарбаланд, сиҳатманд, хонаободу тандаруст ҳастед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳдор боша ва ҳифздор кунад. имрӯз гап мезанем дар бораи як қиссае карда будем ки подишоҳ ва пирамарди ҳезмкаш бачаҳо нависанд дар комментария ки ин қиссаро ту нотуғри карди, қиссаи ҳазрати Сулаймона мегӯяд. Не ки ман рости гап дар ҳамин як чизаш сомневатсия дорум, гуфта ҳамин расо шубҳа дорум. медонед ак ҷоай ҳамин ҳазрати Сулаймон ҳамин пирамарда чӣ метия? нигин мега уҷа бриллиант метия ки брава буфрӯшашу биё зиндагиша айрӯи миллион бина. баъд ҳам чанд боре ки метия и гу мекуна, дар ҳаминҷа мега ки худованд ҳазрати Ҷабраила рой мекуна. ҳазрати Сулаймон мега ки ту зиндагии инсонро тағйир дода наметунӣ то вақте ки ман тағйираш надиҳам. мақсад ки то вақте ки ман нахоҳам. хай дуруст мега иҷашав не ки ака нофаҳмоиша ман дар чӣ дидам, барое ки мега ки агар ҳамин ҳар як қиссаеро ки худованд ва ҳазрати Ҷабраил ки рӯй кард хабар ба пайғамбарора, ура ҳатман дар Қуръон нависта буданд. барое ки ина қиссаи ҳазрати Юнус, қиссаи ҳазрати Иброҳим, қиссаи ҳазрати Исмоил, қиссаи ҳазрати Исҳоқ, қиссаи ҳазрати масалан бигем Исо, Мусо, баъд қиссаи ҳамин қиссаҳо ҳастанд дар Қуръон бисёр, не ки ҳамин қиссаи ҳазрати Сулаймон ҳамиш нест. агар ҳамира ва ҳазрати Ҷабраил гап рӯӣ мекард худованд, ира ҳатман худованд ҳазрати пайғамбара нақл мекард ва ҳазрати пайғамбар дар Қуръон менависташ. ба ҳамин хотир ман ин қадр дар ҳамиҷааш чӣ дорум дар дила ҳам хай шояд ки ман нотуғри бошам, барое ки ман олим нестам, манам мулло нестам, нахондам, ака фикри худ ма гуфта истодам. Не ки агар шумо бачаҳо бидунед кадмед бо муллоҳо бошед, муллоҳо хай нависед фаҳмед, ҳеҷ гап надора. ва не ки як чиз дигария оли баъзет мега ки ана худованд то зиндагии инсонро тағйир натия, инсон худаш наметуна. рост мега ҳамин гап туғрия. ҳақиқатан худованд агар нахоҳа ҳеҷ кор карда наметуна инсон. не ки агар инсон ҳам худаш ҳаракат накуна, одамизод худованд ура ҳеҷ намекуна. ина мисол мегирем. ҳамин худованд ақла ки дод, бояд ақла кор фармид. агар ақла кор нафармидӣ, ин айби худо нест, ин айби худи ту ҳай. барои чӣ? барое ки ӯ ҳикматҳоеро ки худованд медод به پیغمبرا را او حکمت پیغمبری و حکمت الهی بود که پیغمبرا دا میداد. مثلا پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلام نخونده بود، نمیدونست، هیچی علم نداشت، عموما علم نداشت، نه که خداوند او را تا حکمتش داد. انا من چی میگم؟ حاضر خداوند عقل تا که دادگی ای همین عقل کو کار فرمیدن در کار. اینا مثال نگاه کن. تو بچه داری، اگر همین بچه تا یا که دختر تا علم наомӯзониш ҳеҷ намешавад. дар ҳамдасташ ки як чӯра дод, як тиёқао дар минаи замин ай пай гов мор ҳайҷ карди, фақат хислати гова мефаҳмаву тамом. ай гов агар пирсаш ҳамаи точкаи гова мегӯяд ки инҷаш ки ҷояи навҷаш чия не ки агно кадим алафа бихӯра ана шириш бисёр мешавад, кадимша нахӯрам. хеле хулосаи гап ай гов нақлид мена. ҳамин ризқ ҳам аллоҳ дар дунё ментар ку чошидагӣ ай кор ки чанд қай ки боша мегирӣ мехӯрӣ. ана ки дар шумо садқа илмам илми худо ҳай. ҳамин илм мисли ризқ дар дунё ҳамта чошидагӣ ай. худованд ақла додад, бира чанд қай ки илм ҷамъ мекунӣ, ҷамъ ки биё зиндагита пеш баҳр мега. ака дар хона ки шиштӣ, мактаб нахондӣ, хуб университет, институт, масалан бигем ки мединститут нахондӣ, ҳеҷ зӯрак нахондӣ, албатта ки намедонӣ. худованд ана ба боя ҷойгаш ҳаман бигум ту барои шуморо ки худованд ҳам мега ки мо тақдири инсон алиш намекунем то вақте ки худаш алишаш накуна. ана мегапам шунавидагиам ки мега худованд ки то инсон агар тақдири худша алиш накуна, мо алишаш намекунем. тақдир ҳам ман як бори дигарам гуфта будам дар як видеои дигарим, тақдир ҳам ду намуд мешавад. ҳаст тақдири илоҳӣ, ҳаст тақдире ки инсон худаш месозаш. мисол агар ки ман таваллуд шидагиам, ман мард таваллуд шидагиам, бача таваллуд шидагиам, ин тақдири худо ки ман бача таваллуд шидагиам. масалан агар ки
одам таваллуд шид ки курай, карай, гӯш надора, дист надора, по надора, масалан ягон азви баданаш кама ё ин ки ду гӯш дора, чор гӯш дора, ин хеле чизо ҳастак. ин тақдири илоҳия ки худованд анамиёра насиб кардагия барои ҳамун буда. ин чизо тақдирои илоҳиянд. атр рафти масалан ки даря дарёхта партофти як дарёи тезоб мебара мезана мекушади истарои тақдири худат месозӣ. бисёри тари тақдирҳо ҳастанд, аки гапа дроз намекунам. хай кадимед ки агар ки медонед чизе ки дар бораи ҳамин ана ҳамун қиссаи ҳазрати сулаймон хай бинависе бигӣ бифаҳмонӣ. боқӣ гуфтаи ҳамун одамо дар паноҳи худо ана чӣ хай гуфтагӣ ма гуфтам датаи комментария бинависе ку агане баъд лайк подпискава му ами қарава фромӯш накунед. ами ҳаётун наброяд тамом ҳама дигар 100% бачаҳо бихӯред бигарде то барномаҳои дигар. аки ин барнома ҳай видео ҳай намедонам чи як барномаш мегум. ана манам ки мехондам мефаҳмидам мол медонем ки барнома ай ин барнома ё ки мисол наворай чие намефаҳмам. хай худо ҳаматон сарбаланд нигаҳдор боша. подписатсияра фромӯш накунед, канала дастгирӣ кунед, бихӯред бигарде дигар. тоҷикистон ба пеш.